салом дӯстони азиз, ман бахманёр надиров, журналист. Дар дарси имрӯза мо бо шумо дар бораи интихоби сурат, коркард кардани он барои сомонаи иттилоотӣ суҳбат хоҳем кард. дӯстони азиз, тавре гуфтем имрӯз мо дар бораи интихоби сурати мувофиқ барои сомона суҳбат мекунем. Албатта муваффақияти аслии сомонаи иттилоотӣ ё ҷинсии иттилоотӣ дарёфти хабарҳои навин, пайгирии мавзӯъҳои доғ аст, аммо сурати хубу мувофиқ низ зарур мебошад. Дар кишварҳои дигар ҳар як агентии иттилоотӣ чанд суратгир ва тарроҳ дорад, аммо агентиҳои мо чунин қудрати молиро надоранд. Аз ин рӯ лозим меояд суратро аз интернет дастрас кунанд. Аммо ҷустуҷӯ ва интихоби сурат аз интернет низ кори осон нест. Агар шумо ба матн сурат илова кунед, он гоҳ эҳтимолияти хондани он 80% меафзояд. Ин мувофиқи таҳқиқоти Xerox аст. Ҳамчунин маводи визуалӣ дар шабакаи иҷтимоӣ нисбат ба дигар маводҳо 40 маротиба зиёдтар бознашр мешавад. Яъне ин оморҳо далели он ҳастанд, ки интихоби хуби сурат барои маводҳои мо хеле муҳим ҳастанд. Сурати аслӣ, яъне то ҳадди имкон бояд аз тасвирҳои аслию зинда истифода кард. Ин барои чӣ муҳим аст? Барои он муҳим аст, ки якум шумо ба хонанда сурати аслию зиндаро аз ҷои ҳодиса ё ки аз ҷашну маросимҳо пешниҳод мекунед. Барои тамошои сомонаи шумо ё ки барои просмотри шумо аз он ҷиҳат муҳим аст, ки системаҳои ҷустуҷӯӣ маводҳое ки сурати аслӣ доранд, суратҳое ки якум бор дар интернет пахш мешаванд, бартарият медиҳанд ва ҳамин тавр маводи шумо дар саҳифаҳои аввали системаҳои ҷустуҷӯӣ, яъне Google ва Яндекс пайдо мешаванд, ки албатта дар натиҷа маводи шуморо бештар хонандагон мутолиа мекунанд. Бояд қайд кард, ки набояд суратҳо такрор шаванд, ҳатто агар ки аз ҷустуҷӯи Google ё ки Яндекс ё ки аз интернет сурат гирифта бошед, ҳатман кӯшиш кунед, ки сурати шумо бо сурати дигар сомонаҳои иттилоотӣ такрор нашаванд. Тавре мо мебинем бисёр суратҳое ҳастанд, ки дар сомонаҳои иттилоотии Тоҷикистон такрор мешаванд. Ин аз он вобаста аст, ки вақте маводро омода мекунанд ва ба он сурат ҷустуҷӯ мекунанд, онҳо вобаста ба сарлавҳаи ҳамон мавод ҳамин оҷонси иттилоотӣ ва ҳам оҷонсии иттилоотии дигар сурат ҷустуҷӯ мекунанд ва дар натиҷа сурати онҳо якхела мешавад. Биёед акнун мегузарем ба тарзи ҷустуҷӯи сурат дар системаҳои ҷустуҷӯии Google ва Яндекс. сирри асосии ҷустуҷӯи самарабахши истифодаи сурати лозима бо калима ва донистани истифодаи имкониятҳои гуногуни системаи ҷустуҷӯӣ аст. Яъне ба таври дигар гӯем, ифода кардани сурат тариқи калимаҳо ё ин ки калидвожаҳо аст. Ва инҷо мехоҳам қайд кунам, ки агар калидвожаҳои шумо, яъне ҷустуҷӯи шумо бо забони русӣ аст, беҳтараш суратро дар Яндекс ҷустуҷӯ кунед, зеро бо забони русӣ Яндекс натиҷаҳои бештарро ба шумо пешниҳод менамояд. Системаи ҷустуҷӯи Google бошад, бештар ба забони англисӣ нигаронида шудааст ва агар бо забони англисӣ кофтед, дар Google ба шумо натиҷаҳои бештарро пешкаш мекунанд ва шумо метавонед аз он ҷо сурати лозиматонро интихоб намоед. Ва тавре гуфтем, дар вақти ҷустуҷӯи сурат калидвожаҳо хеле муҳим ҳастанд, аммо аз калидвожаҳо бояд дуруст истифода кард. Чӣ хел? Бубинед, тавре дар боло қайд кардем, бештар вақт дар ҳангоми ҷустуҷӯи сурат барои сомона, журналист ё ки муҳаррири сомона сарлавҳаи ҳамон хабар ё ки маводро ба поискавики Google ё Яндекс мегузорад ва аксро ҷустуҷӯ мекунад. Аслан ин роҳи дуруст аст, лекин метавонед шумо калидвожаҳои дигарро интихоб кунед, ки сурати бештар ҷолибро пайдо кунед. Масалан, агар шумо дар ҷустуҷӯи сурат бо сарлавҳаи тарзи дурусти интиқол додани ҳайвоноти хонагӣ бошед, эҳтимолан шумо калимаҳои калидии саг, мошин, роҳро истифода мебаред ва бо ин калимаҳо сурат ҷустуҷӯ мекунед. Дуруст аст. Ва Google ба мо сурати якумро пешниҳод мекунад, вақте мо бо ин калидвожа ҷустуҷӯ мекунем. Аммо мешавад ба тарзи дигар сурати ҷолибтаре пайдо кард. Яъне мо метавонем дар системаи ҷустуҷӯи Google саг, шлем ва нишастаастро дохил кунем ва тавре мебинед, дар ин ҳолат ба мо
акси дуюм пешниҳод мешавад ва акси дуюм нисбат ба акси якум хеле шавқовартар ва ҷолибтар аст. ҳамин тарз вобаста ба калидвожаҳо шумо метавонед суратҳои гуногунро пайдо намоед. ҷустуҷӯ аз рӯи сурат. бубинед, тавре гуфтем бисёр вақт суратҳо такрор мешаванд ва дар ҳолате ки шумо сурате дар даст доред ки ба шумо бисёр писанд аст, лекин онро сомонаҳои дигар истифода карданд ё он ҳуқуқи муаллифӣ дорад, метавонед суратҳои ба он монандро ёбед ва дар маводатон истифода кунед. тавре мебинед, ин амалро мо метавонем дар Google картинки ё Google суратҳо ва Яндекс картинки ҷустуҷӯ карда бошем. барои ин бояд мо ба Google картинки ё Яндекс картинки ворид шавем, ё ки пайванди суратро нишон диҳем ва ё худи суратро боргирӣ кунем. дар натиҷа системаи ҷустуҷӯӣ ба мо суратҳои ба он монандро пешниҳод мекунад ва мо метавонем яке аз онҳоро барои маводи худ истифода барем. акнун биёед дар бораи сарчашмаи сурат суҳбат мекунем. нишон додани сарчашмаи сурат дар маводи сомона ҳатмӣ аст. ин аз як тараф шуморо аз ҷавобгарии ҳуқуқи муаллифӣ озод кунад, аз тарафи дигар нишон медиҳад ки сомона меҳнати дигаронро нодида намегирад. яъне нишон додани сарчашмаи сурат ки аслан сурат ба кӣ тааллуқ дорад ва аз куҷо шумо онро дастрас кардед. тавре мебинед, ёфтани сарчашмаи сурат низ бо Яндекс картинки ва Google картинки хеле осон аст. тавре дар боло гуфтем сурати лозимаро ба Google картинки ворид мекунем ё пайванди онро ва ҳамин тавр мебинем ки ин сурат дар кадом сомонаҳо истифода шудааст. тавре мебинед, сурати оригиналӣ ё ки аслӣ дар аввал пешниҳод мешавад ва шумо бо гузаштан ба пайвандҳо метавонед бинед ки асли сурат аз кӣ аст. яъне баъзе сомонаҳое ҳастанд ки сарчашмаи суратро нишон намедиҳанд ва бо ҷустуҷӯи баръакс дар Яндекс картинки ё Google картинки шумо метавонед ин аксро дар сомонаҳои гуногун пайдо кунед ва дар он ҷо бинед ки сарчашмааш нишон дода шудааст ё ки не. хуб, ҳуқуқи муаллифӣ чист? тавре мо медонем, албатта ҳама моликияти зеҳнӣ ҳуқуқи муаллифӣ доранд ва аз ҷумла суратҳо низ. яъне тавассути ҳуқуқи муаллифӣ аксгиранда муайян мекунад ки суратро бо кадом шартҳо нусхабардорӣ ва ё истифодаи паҳн кардан мумкин аст. тибқи иттилои ташкилоти умумиҷаҳонии моликияти зеҳнӣ, суратгир лаҳзаи гирифтани сурат ҳуқуқи муаллифро мегирад ва соҳиби ягонаи акс мебошад. аз ин рӯ истифодаи ҳама маводҳои ҳуқуқи муаллифӣ дошта комилан ғайриқонунӣ аст ва паёмад дорад. биёед дар бораи паёмадҳои истифодаи суратҳое ки ҳуқуқи муаллифӣ доранд суҳбат мекунем. ин чӣ паёмад дорад? аз ҳама соддааш агар гӯем, вақте шумо низ мебинед ки маводи сомонаи шуморо ё ки акси сомонаи шуморо дуздиданд ва ба ғазаб меоед, ба шумо мегӯянд ки шумо ҳам дузд ҳастед, беҳтараш хомӯш нишинед. яъне ин аз як тараф имиҷи сомонаи шумо ё ки имиҷи оҷонсии иттилоотии шуморо паст мекунад. ва паёмади дигар ин аст ки баъзе дорандаҳои ҳуқуқи муаллифӣ метавонанд аз болои шумо ба системаҳои ҷустуҷӯӣ аз ҷумла Google ва Яндекс шикоят кунанд ва дар натиҷа ин системаҳо маводҳои шуморо аз саҳифаи якуми ҷустуҷӯ мегиранд ва маводи шуморо бештар ба хонандагон ҳангоми ҷустуҷӯ нишон медиҳанд, ки албатта ба кам шудани просмотр ё ки тамошои маводҳои шумо оварда мерасонад. ва бахши дигар он аст ки дорандагони ҳуқуқи муаллифӣ метавонанд шуморо ба суд кашанд ва аз шумо ҷуброн талаб кунанд, ки албатта ҷуброни молиявӣ барои ҳар як оҷонсии иттилоотии Тоҷикистон хеле гарон аст. хуб, чӣ хел аз ҷавобгарӣ озод шавем? барои ин шумо се роҳ доред. якум тавре қайд кардем, шумо метавонед худатон ё ки аксбардори оҷонсии иттилоотӣ ё сомона аксбардорӣ кунад, яъне аз аксҳои зиндаи худатон истифода баред. ва ҳамчунин шумо метавонед аз аксҳое ки бо иҷозатномаи Creative Commons
паҳн карда мешавад истифода баред ё аз тасвирҳои public domain истифода баред. дар бораи ин иҷозатномаҳо мо поёнтар суҳбат хоҳем кард. Commons Creative аслан ин литсензияи ройгон ҳисобида намешавад ва даруни Commons Creative 6 намуди иҷозатнома ёки литсензия ҳаст ки танҳо 2 намуди онро ройгон истифода бурдан мумкин аст ва ҳатто дар ҳолати ройгон истифода намудан низ бояд муаллифи он нишон дода шавад. Инҳо литсензияи Attribution CC ва Attribution CC Share Alike мебошанд. ва тавре гуфтем қисмати дигар ин Public Domain аст. ин суратҳое мебошанд ки ҳуқуқи муаллифии онҳо аллакай гум шудааст ва муаллифии онҳо ба дастрасии ройгон гузаштаанд ё гӯем ки аллакай ҳуқуқи муаллифии ин суратҳо ба ҳама дахл дорад. Чунин суратҳоро бе ягон мушкилӣ метавонед ройгон истифода баред. ва як роҳи дигари гурез аз суратҳои муаллифӣ ва паёмадҳои он ин истифодаи суратҳо аз фотобонкҳои бепул аст. яъне сомонаҳое ки махсус дар он ҷо суратҳо гузошта мешаванд, суратҳое ки ҳам ҳуқуқи муаллифӣ доранд, ҳам ҳуқуқи муаллифӣ надоранд ва бо андозаю форматҳои гуногун пешниҳод мешаванд. масалан Free Images, Pixabay, RGB Stock, Free Stock Images ва Photopin. инҷо мо фақат номи 5 фотобонкҳое ки хеле машҳур ҳастанд ба шумо пешниҳод намудем ва дар заминаи алоҳида мо маълумоти пурраро оид ба фотобонкҳои бепул ва тарзи ҷустуҷӯю дарёфти суратҳо дар ин фотобонкҳо ба шумо ба шакли PDF пешниҳод менамоем. ва чизи аз ҳама муҳим ҳангоми интихоби сурат барои сомона, ин албатта андоза ва ҳаҷми сурат аст. бубинед, сурати бо телефон ёки бо фотоаппарат гирифташударо айнан ба сомона боргирӣ кардан аслан дуруст нест. зеро суратҳои аслӣ ҳаҷми бештар доранд ва сурати боргирӣ суст мешавад. дар натиҷа хонандае ки мехоҳад маводи шуморо хонад то кушода шудани он мунтазир намешавад ва сомонаи шуморо тарк мекунад. ҳамин тавр шумо як хонандаи худро аз даст медиҳед. сурат бояд андозаи муайян дошта бошад. ин вобаста аст ба нишондодҳои сомонаи шумо. сурат бояд ба андозаи ҷои гузоришаш мувофиқ бошад. андозаи суратро дар қисматҳои гуногуни сомонаатон метавонед аз мутахассисони сомона ёки аз муҳарриратон аниқ кунед. масалан дар сомонаи Азия Плюс мо суратҳои андозаи 1600 ба 1000 пикселро истифода мебарем. ҳамчунин тавре гуфтем ҳаҷми сурат набояд бузург бошад. сурати аслӣ метавонад аз 2-3 мегабайт то 20 ва ҳатто зиёдтар аз ин ҳам ҳаҷм дошта бошад ва ҳаҷми онҳоро барои боргирӣ кардан ба сомона бояд то 200 ёки 600 килобайт кам кард. дуруст, аммо чӣ тавр мо метавонем ҳаҷм ва андозаи суратро зуд тағйир диҳем? албатта барои ин барномаҳои гуногун ҳастанд ва ҳатто хадамотҳои онлайнии JPEG Mini, Image Optim, Compressor, Tiny GPH ва дигар сомонаҳои онлайние ки ба шумо кӯмак мекунанд сурат оптимизатсия шавад, яъне ҳам андозаи он мувофиқи сомона карда шавад ва ҳам ҳаҷми он. тавре медонем интернет дар Тоҷикистон гарон аст ва ҳамчунин сурати он ниҳоят паст аст. аз ин сабаб барои обработка ёки коркар кардани суратҳо дар хадамоти онлайне ки дар боло зикр кардем ба шумо вақти бештар ва интернети бештар лозим мешавад. ҳамчунин ҳастанд барномаҳое ки дар компютер насб карда мешаванд ва он ҷо шумо метавонед суратро тағйир диҳед, аз ҷумла фоторедакторҳое ки ҳирфаӣ ба мисли Photoshop ва дигар барномаҳо. инҷо ман мехоҳам дар бораи барномаҳои осонтар ки ба ҳама дастрас ҳастанд суҳбат кунам. яке аз онҳо диспетчер рисунков Microsoft Office аст. ин барномае ҳаст ки дар ҳама компютерҳо ба таври гӯем автоматӣ
гузошта мешаванд ва аз ин барнома низ шумо метавонед истифода кунед ҳангоми коркард кардани суратҳо. тавре мебинем ин барнома ба мо имкониятҳои бисёреро фароҳам меорад, аз ҷумла дигар кардани андозаи сурат ва кам кардани ҳаҷми сурат. дар баробари ин барнома ҳамчунин дар ҳама компютерҳо барномаи Paint яъне расмкашӣ ҳаст ва аз он низ мо метавонем ҳангоми коркарди суратҳо истифода кунем. биёед дар мисоли як сурат мебинем ки чӣ тавр дар Paint бисёр осон суратро тағйир додан мумкин аст. бубинед, инҷо мо метавонем қисмати лозимаи суратро бурем ё қайчи занем. метавонем андозаи суратро тағйир диҳем. масалан инҷо метавонем ки андозаи 1000 ба 600ро интихоб кунем. бубинед, инҷо метавонем галочка монем ки сохранят пропорсию, яъне пропорсияи сурат нигоҳ дошта мешавад. метавонем галочкаро гирем ва андозаи ба мо лозимаро дар инҷо гузорем. ҳамчунин дар инҷо мо метавонем суратро ба паҳлӯҳои гуногун гузаронем ва дигар имкониятҳое ки дар ин барнома ҳаст истифода барем. ва қисмати дигари дарс ин дар бораи номи сурат аст ва мехоҳам бисёр қайд кунам ки номи сурат ҳангоми гузоштан ба сомона хеле муҳим аст ва мутаассифона дар ягон сомонаи мо ҳам сомонаҳои иттилоотӣ ва ҳам сомонаи вазорату корхонаҳо ва умуман ҳама сомонаҳои тоҷикӣ ин шарт риоя намешавад. яъне сурат бо ҳамон номе ки камераи телефон ё ки фотоаппарат номгузорӣ кардааст боргирӣ мешавад ба сомона, ё ки бо номҳои гуногуне ки аслан ба мавзӯъ ё ки ба хабар ягон алоқа надоранд. бояд қайд кард ки барои нишон додани сурати мувофиқ ба дархости корбар, яъне вақте шумо ягон суратро аз сомонаи ҷустуҷӯ кофтков мекунед, роботҳои ҷустуҷӯӣ аз якчанд унсурҳо истифода мебаранд. лекин аз ҳама асосӣ барои роботҳои Яндекс ва Google ин номи файли боргиришуда аст. яъне агар дар акс боғи дониши шаҳри Душанбе нишон дода шуда бошад, шумо бояд суратро пеш аз гузоштан ба сомонаатон чунин номгузорӣ кунед, на номи автоматие ки фотокамера гузоштааст ва на ягон номи дигар. ҳамчунин беҳтар аст номи суратро бо ҳуруфи лотинӣ нишон диҳед, зеро системаи ҷустуҷӯии Google бештар бо ҳарфи лотинӣ ҷустуҷӯ мекунад ва тавре дар боло ҳам гуфтем Яндекс картинки ё ки ҷустуҷӯи суратҳо дар Яндекс бо забони русӣ бештар маъруф аст ва натиҷаҳои бештар ба шумо пешниҳод мекунад. ва қисмати дигари дарси мо дар бораи зерматни суратҳо аст. тавре мебинед дар инҷо зерматн нишон дода шудааст. ин сурат ё ки скрин аз сомонаи Азия Плюс гирифта шудааст. дар инҷо тавре мебинед ба ғайр аз нишон додани муаллифи сурат ки ин сурати Азия Плюс аст, ҳамчунин як шарҳи кӯтоҳ ё зерматне дар бораи сурат навишта шудааст. ин чаро муҳим аст? таҳлилҳо нишон медиҳанд ки зерматни тасвирҳо ба ҳисоби миёна нисбат ба худи матн 300 баробар бештар хонда мешаванд. яъне хонандагони сомонаҳо бештар ба сурат аҳамият медиҳанд ва ҳатман зерматни онро мехонанд. барои ҳамин бисёр хуб мешавад ки шумо ба суратҳо зерматн нависед. ба ин восита ҳам хонандагони шумо мефаҳманд ки аслан дар сурат гап сари чӣ меравад, ё сурат дар бораи чӣ аст, ё ки сурат чиро ифода мекунад ва ҳамчунин хонандагони сомонаи шумо бештар мешавад. дар охир мехоҳам дар бораи суратҳои фейкӣ суҳбат кунам. яке аз мавзӯъҳои доғ аст. яъне вақте шумо ягон суратро мехоҳед ба сомонаатон гузоред вобаста ба ин ё мавзӯъ, албатта дар сомонаҳои ҷустуҷӯи онро меёбед ва
ба сомонаатон мегузоред. лекин аз сабаби бештар паҳн шудани суратҳои фейкӣ шуморо зарур аст ки пеш аз гузоштан ба сомонаатон онҳоро хуб тафтиш кунед, то ин ки сурати фейкиро дар сомонаатон паҳн накунед. чӣ хел суратро тафтиш кардан мумкин аст? тавре дар боло мо нишон додем, ҷустуҷӯи баръакс дар сомонаҳои Google ва Яндекс яке аз роҳҳои осонтарини тафтиши сурат мебошад. Яъне шумо худи суратро ба сомонаи Google ё ки Яндекс пешниҳод мекунед барои ҷустуҷӯ, ё ки пайванди онро мегузоред, то сомонаи ҷустуҷӯӣ суратро бо андозҳои гуногун дар сарчашмаҳои гуногун ба шумо нишон диҳад, ё ки суратҳои ба он монандро ба шумо пешниҳод кунад. вақте натиҷаи ҷустуҷӯ ба шумо пешниҳод мешавад, шумо метавонед аз матолиби он ҷо донед ки ин сурат аслан бори аввал дар куҷо чоп шудааст, кай чоп шудааст ва вобаста ба кадом мавзӯъ. ҳамчунин хадамотҳои дигаре ҳастанд ки ба шумо дар ин роҳ кӯмак мекунанд. яке аз беҳтарин барномаҳо ин барномаи Тинай мебошад, лекин барнома танҳо бо забони англисӣ дастрас аст. аслан ҷустуҷӯ дар ин барнома ё ки дар ин хадамоти онлайнӣ мушкил нест. шумо хеле ба Google ё ки Яндекс муроҷиат мекунед, ба ин барнома ҳам метавонед ё ки пайванд линк ё суратро пешниҳод кунед ва ин барнома ба шумо нишон медиҳад ки бори аввал ин сурат дар куҷо чоп шудааст, вобаста ба кадом мавзӯъ ва аслан ҳуқуқи муаллифи он дар ки аст, яъне ки муаллифи сурат мебошад. ҳамчунин барномаҳое ҳастанд ки ба шумо нишон медиҳанд сурат фотошоп ё ки коркард шудааст ё ки не. инро шумо метавонед тавассути барномаҳои FindFix ё ки Photo Forensics тафтиш кунед. ин барномаҳое ҳастанд ки дар худи компютер насб карда мешаванд ва шумо ба воситаи онҳо метавонед бинед ки кадом қисмати сурат коркард ё тавре дар мо маъмул мегӯянд фотошоп шудааст ё не. дар ин ҷо шумо метавонед бо гузаштан ба ин пайванд як видеои омӯзиширо дар бораи шинохтани суратҳои фейкӣ ки аз ҷониби лоиҳаи 3 нуқта омода шудааст бинед ва онҷо низ омӯзед. бо ҳамин дарси имрӯзаи мо низ ба охир расид. агар саволе пайдо шуд, ҷои нофаҳмо ҳаст, тариқи мессенҷер ба ман нависед ва ман ҳатман ба шумо ҷавоб медиҳам. ташаккур. дӯстони азиз, имрӯз мо бо шумо дар бораи интихоб кардани сурат, коркард кардани сурат барои сомонаи иттилоотӣ суҳбат кардем. агар ҷои нофаҳмо аст, саволе доред, тариқи мессенҷер ба ман нависед ва ман ҳатман ба шумо ҷавоб мегӯям.